Салом, дӯстони азиз, ва хуш омадед ба барномаи Ахбори Озодӣ. Имрӯз 11 май аст ва дар 15 дақиқа шуморо бо хабарҳои рӯзи Тоҷикистон ва ҷаҳон шинос мекунем. Нахуст сархати мавзӯъ. Аввалин сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Чин баъд аз марги чанд коргари чинӣ дар Тоҷикистон. Боздид 3 рӯз идома мекунад. Доналд Трамп, президенти Амрико, посухи Эронро дар бораи пешниҳоди поёни ҷанг комилан ғайриқобили қабул хондааст. Ва бехонагӣ як сабаби зиёд шудани талоқҳо дар Тоҷикистон. Муҳаққиқони тоҷик омилҳои асосии аз ҳампошии оилаҳо дар кишварро муайян намуданд. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, бо сафари расмӣ вориди Пекин, пойтахти Ҷумҳурии Мардумии Чин шуд ва қарор аст бо раҳбарони ин кишвар ҳамкориҳои дуҷонибаро баррасӣ кунад. Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон гуфт, ки боздиди Эмомалӣ Раҳмон то 14 май идома мекунад ва интизор меравад, ки дар ҷараёни он масоили ҳамкориҳои сиёсӣ ва иқтисодӣ ва сармоягузорӣ баррасӣ шавад. Ин аввалин сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Чин баъд аз марги чанд коргари чинӣ дар Тоҷикистон мебошад, ки нигарониҳои ин кишварро аз амнияти кормандонаш дар Тоҷикистон ба бор овардааст. Дар моҳҳои ноябр ва декабри соли гузашта дар ҳамлае аз Афғонистон панҷ коргари чинӣ дар ноҳияҳои марзии Тоҷикистон кушта шуданд. Чин водор шуд коргаронашро аз минтақаҳои марзӣ фаро хонад. Дар арафаи сафараш Эмомалӣ Раҳмон ба хабаргузории чинии Синхуа мусоҳиба анҷом дод, дар ҳоле ки ӯ бо расонаҳои Тоҷикистон суҳбат ва мисли президентҳои дигар нишастҳои хабарӣ баргузор намекунад. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико посухи Эронро дар бораи пешниҳоди поёни ҷанг дарёфт кардааст, аммо Доналд Трамп гуфт, ҷавоби Теҳрон комилан ғайриқобили қабул мебошад. Пеш аз ин расонаҳои наздик ба ҳукумати Эрон гузориш доданд, ки посухи Теҳрон аз тариқи Покистон ба Вашингтон ирсол шудааст. Гузориши хабаргузории Ройтерсро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдим мекунад. Эрон гуфт, ки рӯзи якшанбе посухашро ба пешниҳоди Амрико барои поён додан ба ҷанг фиристодааст, вале раиси ҷумҳур Доналд Трамп онро пас аз чанд соат рад кард. Ӯ дар як паёми онлайнӣ навишт: «Ман ҳамин ҳоло посухи ба истилоҳ намояндагони Эронро хондам. Хушам наомад, ғайриқобили қабул аст». Хабаргузории давлатии Эрон гуфт, талаби кишвар ин аст, ки ба ҷанг фавран хотима дода шавад, Амрико муҳосираи дарёиро бардорад, замонат диҳад, ки дигар ҳамла намекунад, таҳримот ба зидди фурӯши нафти Эронро ҳам аз байн бардорад. Муддате баъд аз паёми Трамп хабаргузории давлатии Эрон аз қавли як мақоми эронӣ навишт, ки вокуниши Трамп аслан муҳим нест ва ҳеҷ касе дар Эрон тарҳеро наменависад, ки Трампро хушҳол кунад. Пештар аз ин Амрико пешниҳод кард, ҷанг хотима дода шавад ва масоили дигар ба мисли барномаҳои атомии Эронро баъдтар баррасӣ кунанд. Доналд Трамп зери фишор аст, то ба ҷанг хотима бахшад, чун ин муноқиша бозори нафту газ дар ҷаҳонро ба буҳрон гирифтор кард. Пас аз оғози ҷанг Эрон тангии Ҳурмузро баст, ки 20 дарсади нафту гази ҷаҳон аз тариқи он ба бозорҳо расонида мешавад. Рӯзи якшанбе ҳамчунин хабар расид, ки дар фазои кишварҳои арабии Халиҷи Форс паҳподҳо мушоҳида шуданд. 3 рӯз пештар аз ин, бо вуҷуди оташбас, Амрикову Эрон ба ҳадафҳои ҳамдигар зарба заданд. Дигар ин ки рӯзи шанбе ду киштӣ аз тангии Ҳурмуз гузаштанд. Ширкати киштиронии Кплер гуфт, яке аз онҳо киштии боркаши Қатар будааст, ки гази моеъ мебурд. Бино ба гузоришҳо, киштӣ ба Покистон мерафт, ки ҳоло муҳтоҷи газ шудааст. Ҳамчунин онро як аломати ҳусни нияти Эрон ба Покистону Қатар номиданд, ки дар музокироти Амрикову Эрон миёнҷигарӣ мекунанд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Олимон муайян карданд, ки яке аз сабабҳои асосии фурӯпошии оилаҳои зиёд дар кишвар надоштани хона будааст. Таҳқиқотро соли 2025 кормандони Пажӯҳишгоҳи иқтисод ва демография анҷом доданд ва мегӯянд, агар сабаби аввали талоқҳо ноомодагӣ ба издивоҷ аст, сабаби дуввум бехонагист. Ба гуфтаи донишмандон, бештар аз 67 дарсади ҷавонони тоҷик пеш аз он ки бидонанд оиладорӣ чист, зан ё шавҳар мегиранд. Аз ин сабаб оқибаташ ҳам ҷудоӣ мешавад. Ҳамкорам Тоҳири Сафар ин мавзӯъро пайгирӣ кард ва қабл аз барнома аз ӯ дар бораи ҷузъиёти дигари таҳқиқот пурсидам. Муҳаққиқони тоҷик бо анҷоми ин пажӯҳиш хостанд маълум кунанд, чаро талоқ ва ҷудоӣ дар кишвар ба тадриҷ зиёд мешавад ва ошкор ҳам карданд, ки 67% оилаҳо бинобар издивоҷи барвақт, масалан дар 18, 19 ё 20 солагӣ, ва бинобар ноомодагӣ ба зиндагии муштарак ҷудо мешаванд. Аммо як иллати дигар, ва он ҳам бисёр муҳим, хонаи хусусӣ надоштани ҷуфтҳои ҷавон будааст, ки ҳамроҳ бо волидайн ва ё масалан оилаи бародар зиндагӣ мекунанд. Бештар аз 23% носозгориҳо, ки бо талоқ ва аз ҳам пошидани оилаҳои ҷавон дар Тоҷикистон меанҷомидааст, маҳз ба сабаби хона надоштани зану шавҳари ҷавон будааст. Таҳқиқ нишон додааст, бештар аз 26% оилаҳо дар Тоҷикистон ба сабаби муноқиша ва ҷангу даъво байни худи зану шавҳар ва ҳамҷавонони ноомода ба хонаводадорӣ аз ҳам ҷудо мешаванд. Албатта, мисли ҳамеша, дахолати волидайн ё падару модар ба зиндагии ҷавонон ҳам сабаби талоқ дар Тоҷикистон будааст ва он тақрибан 26%-ро ташкил медодааст. Яъне агар дар як сол дар кишвар 1000 ҷуфти ҷавон аз ҳам ҷудо шаванд, 260 онҳо ба сабаби ҷанҷол ва мудохилаҳои волидайн будааст. 230 оила ҳам барои он ҷудо мешуданд, ки хонаи хусусӣ надоранд ва аз ин ҷо ҳам садҳо мушкилоти дигар дар муносибати ду тараф ба вуҷуд меомадааст. Аз ҳамкорам ҳамчунин дар бораи тамоюли вайрон шудани хонаводаҳо ва аз ҳам ҷудо шудани ҷуфтҳо дар Тоҷикистон пурсидам, ки оё солҳои ахир ба кадом самт тағйир кардааст. Муҳаққиқони тоҷик бо анҷоми ин пажӯҳиш хостанд маълум кунанд, чаро талоқ ва ҷудоӣ дар кишвар ба тадриҷ зиёд мешавад ва ошкор ҳам карданд, ки 67% оилаҳо бинобар издивоҷи барвақт, масалан дар 18, 19 ё 20 солагӣ, ва бинобар ноомодагӣ ба зиндагии муштарак ҷудо мешаванд. Аммо як иллати дигар, ва он ҳам бисёр муҳим, хонаи хусусӣ надоштани ҷуфтҳои ҷавон будааст, ки ҳамроҳ бо волидайн ва ё масалан оилаи бародар зиндагӣ мекунанд. Бештар аз 23% носозгориҳо, ки бо талоқ ва аз ҳам пошидани оилаҳои ҷавон дар Тоҷикистон меанҷомидааст, маҳз ба сабаби хона надоштани зану шавҳари ҷавон будааст. Таҳқиқ нишон додааст, бештар аз 26% оилаҳо дар Тоҷикистон ба сабаби муноқиша ва ҷангу даъво байни худи зану шавҳар ва ҳамҷавонони ноомода ба хонаводадорӣ аз ҳам ҷудо мешаванд. Албатта, мисли ҳамеша, дахолати волидайн ё падару модар ба зиндагии ҷавонон ҳам сабаби талоқ дар Тоҷикистон будааст ва он тақрибан 26%-ро ташкил медодааст. Яъне агар дар як сол дар кишвар 1000 ҷуфти ҷавон аз ҳам ҷудо шаванд, 260 онҳо ба сабаби ҷанҷол ва мудохилаҳои волидайн будааст. 230 оила ҳам барои он ҷудо мешуданд, ки хонаи хусусӣ надоранд ва аз ин ҷо ҳам садҳо мушкилоти дигар дар муносибати ду тараф ба вуҷуд меомадааст. Суоли дигар аз ҳамкорам ин буд, ки муҳаққиқон дар бораи роҳҳои ҳалли ин мушкил чӣ мегӯянд? Ҳукумат, масалан, дар ин замина чӣ корҳоеро анҷом медиҳад? Дар Тоҷикистон ҳанӯз 11 соли пеш Консепсияи рушди оиларо қабул карданд, ки ба гуфтаи ҳукумат ҳадаф аз он муҳофизати оила ҳамчун як рукни асосии ҷомеа аст. Дар ҳамин санад омадааст, паст шудани сатҳи фарҳанги муносибатҳои оиладорӣ, дар сатҳи зарурӣ дарк накардани арзишҳои оиладорӣ, ки сарчашмаи дӯстию вафодорӣ, иззату эҳтиром аст, фаҳмиши аслии мафҳуми оиларо дар Тоҷикистон заиф кардааст. Аммо ба қавли донишмандон, қабули санад кофӣ нест ва барои монеъ шудан ба афзоиши талоқ ва ҷудоӣ сатҳи саводи ҳуқуқии ҷавонон пеш аз издивоҷ бояд боло бурда шавад, дастгирии давлатӣ барои оилаҳои ҷавон дар масъалаи таъмини хона ва ҷои кор бештар шавад, марказҳои машваратӣ барои оила дар шаҳру ноҳияҳо зиёд бошанд. Ёдрас мешавем, дар Тоҷикистон солона на камтар аз 70 000 ақди никоҳ сабт мешавад ё оилаҳои нав ба вуҷуд меоянд. Дар бисёре аз таҳқиқот дар бораи ҷудоии оилаҳо дар Тоҷикистон омадааст, агар решаҳои иқтисодии ин мушкилот, масалан муҳоҷирати зиёди корӣ, ҳал нашавад, бекорӣ ҳал нашавад, хатари ҷудоӣ ҳамчунон гиребони оилаҳо ва ҷуфтҳои тоҷикро ба ин зудиҳо сар намедиҳад. Ташаккур. Ҳамкорам Тоҳири Сафар дар бораи сабабҳои ҷудоӣ ва аз ҳам пошидани оилаҳо дар Тоҷикистон суҳбат мекард. Бинандагони азиз, гузориши муфассал дар ин бора ба зудӣ дар вебсайти озодӣ.орг нашр мешавад. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Барномаро идома медиҳам. Маҷлиси намояндагон, палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон, қонуни ҳифзи ҳуқуқи маъюбонро қабул кард. Қонуни нав давлатро вазифадор мекунад, ки маъюбонро бо таҳсил, кор, ҷубронпулӣ ва дигар имтиёзҳои иҷтимоӣ таъмин намояд. Ин тарҳ дар 2 соли охир аз сӯи мақомот ва ҷомеаи шаҳрвандӣ таҳия мешуд. Ҳамкорам Муллораҷаб Юсуфӣ нукоти асосии қонуни навро барои мову шумо нақл мекунад. Радиои Озодӣ бо матни қонуни нав дар бораи маъюбон ё шахсони имконияти ҷисмонияшон маҳдуд шинос шуд. Бар асоси ин санад, давлат вазифадор аст, ки барои намояндагони ин қишри ҷомеа имтиёзҳо бидиҳад. Аз ҷумла ҳамаи корхонаву ташкилотҳо, чӣ давлатӣ ва чӣ ғайридавлатӣ, бояд на камтар аз 3 дарсади ҷойҳои кории худро барои маъюбон ҷудо кунанд. Ҳамчунин ин қонун пешбинӣ мекунад, ки дар беморхона ва осоишгоҳҳои давлатӣ барои маъюбон табобати ройгон ё имтиёзнок пешниҳод шавад. Пардохти ҷубронпулӣ, рафтуомади ройгон дар нақлиёти ҷамъиятӣ, пардохти нисфи хадамоти коммуналӣ ва бенавбат гузарондани хати телефон, барқ ва оби ошомиданӣ аз имтиёзҳои дигари давлат барои маъюбон будааст. Ҳамчунин мақомот ва ниҳодҳо вазифа доранд, ки барои дастрасии бемамониати шахсони имконияташон маҳдуд ба биноҳои истиқоматӣ, варзишгоҳ, истироҳатгоҳ, роҳи оҳан, ҳавопаймо ва дигар нақлиёти ҷамъиятӣ шароити зарурӣ фароҳам кунанд. Феълан баъзе аз маъюбон аз набудани шароити зарурӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ ва иншооти иҷтимоӣ шикоят доранд. Дар баробари ин, давлат бояд барои таҳсили маъюбон, бахусус кӯдакони имконияташон маҳдуд, аз кӯдакистон гирифта то мактабҳои олӣ шароити лозимро фароҳам созад. Маъюбон ҳақ доранд ба таври имтиёзнок ба ҳунаристон ва донишгоҳҳо қабул шаванд. Вале муҳимтар аз ин имтиёзҳо, қонуни нав бештар ба ҳамгироии ин қишр дар ҷомеа ва пешгирӣ аз ҳама гуна табъиз нисбати маъюбон тамаркуз мекунад. Дар қонуни нав омадааст, ки бо қолабҳои шахшуда, таассуб ва маросимҳои зараровар нисбати маъюбон бояд мубориза бурда шавад. Дар ин санад бори аввал давлат иштироки шахсони маъюбро дар ҳаёти сиёсии кишвар кафолат додааст. Бар асоси қонуни нав, шахсони имконияташон маҳдуд ҳақ доранд мустақиман ё тавассути шахсони интихобкардаашон дар маъракаҳои сиёсӣ ширкат кунанд. Феълан маъюбон дар парлумони Тоҷикистон намояндаи алоҳида надоранд, таҷрибае ки дар бархе аз кишварҳо маъмулӣ аст. Дар Тоҷикистон ҳудуди 170 ҳазор маъюб зиндагӣ мекунанд. Муллораҷаб Юсуфӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе. Рӯзи якшанбе, 10 май, гурӯҳҳои мусофирон ва маллоҳон аз як киштии сайёҳӣ, ки ба хуруҷи ҳантавирус дучор шуда буданд, ба кишварҳои худ интиқол ёфтанд. Ин раванд аз ҷониби масъулони Созмони ҷаҳонии беҳдошт назорат мешавад. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод. Мусофирон ва маллоҳоне, ки ба ҳантавирус мубтало шуданд, аз киштии сайёҳӣ як як берун омаданд. Рӯзи якшанбе онҳо аз киштии ҳолландии МВ Ҳондиус, ки дар назди соҳил лангар гузошта буд, ба ҷазираи Тенерифеи Испания интиқол ёфта, аз он ҷо ба кишварҳояшон бурда шуданд. Ин раванд аз ҷониби ниҳодҳои ҷаҳонии тандурустӣ назорат мешавад. Интизор меравад, то рӯзи душанбе идома кунад. Ҳарчанд онҳое, ки киштиро тарк карданд, ҳеҷ нишонаи гирифторӣ ба вирусро надоштанд, онҳоро бо автобусҳои низомӣ ба фурудгоҳи Тенерифе бурданд, то аз он ҷо ба ҳавопаймоҳое, ки ҳукуматҳояшон фиристода буданд, савор кунанд. Созмони ҷаҳонии беҳдошт барои ҳамаи мусофирон карантини 42 рӯзаро тавсия додааст. Мо инро ба ихтиёри худи кишварҳо мегузорем, ки сиёсати худро таҳия кунанд, аммо тавсияи мо хеле равшан аст. Ҳантивирус бори аввал рӯзи 2 май ва 21 рӯз пас аз марги мусофири аввал ошкор шуд. Вирус одатан тавассути мушҳо паҳн мешавад, аммо дар ҳолатҳои истисноӣ метавонад аз одам ба одам сироят кунад. Вазорати тандурустии Испания гуфт, ки дар киштӣ ягон ҷонвари хоянда пайдо нашудааст. Ба гуфтаи Созмони ҷаҳонии беҳдоштӣ, сироятёбӣ шояд пеш аз савор шудан ба киштӣ ҳангоми сафар дар Амрикои Ҷанубӣ рух дода бошад, аммо авҷи минбаъдии он эҳтимол дар киштӣ ба амал омадааст. Рӯзи ҷумъа оҷонсии тандурустӣ гуфт, ки дар киштии сайёҳӣ ҳашт нафар бемор шуда, се нафарашон фавтиданд. Ташхиси шаш нафар гирифториҳояшон ба вирусро тасдиқ кардааст. Нерӯҳои бритониёӣ тариқи парашют як гурӯҳи мутахассисонро ба ҷазираи дурдасти Тристан да Кунҳа интиқол дода, то ба як нафари гумонбар ба ин беморӣ кӯмаки тиббӣ расонанд. Фарди беморе, ки дар киштӣ қарор дошт, шаҳрванди Бритониё буда, дар ин ҷазира зиндагӣ мекунад. Оҷансии беҳдоштии ҷамъиятии Аврупо эълон кард, ки ҳамаи мусофирони МВ Ҳондиус дорои хатари баланди сироятёбӣ мебошанд. Бо вуҷуди ин, ба таъкиди оҷансӣ, хатари он барои аҳолӣ кам аст. Дӯстони азиз, нашри навбати Ахбори Озодӣ ба поён расид. Сипос аз якояки шумо барои ҳамроҳии. Худро эҳтиёт кунед ва